Алейкум, ҳоҷиёи муҳтарам, хуш омадем ба заминаи муқаддас. Нигоҳ кунем, ҳоҷиёи муҳтарам, ҳозир, алҳамдулилло, хуб расидем, хурден ҳамаш сере нофӣ, ягон камти нест. Хоб, ҳозир якҷоя, иншоалло, мерем Масҷиди Ҳарам, бо балатон хати якҷоя мерем, умра анҷом мекунем. Хоб, ягон кас ягон мӯи сар шава кандаву нохун, ягон чӣ кардаги нест, ягон мазур, ягон чиз нест. Фақат чизе дар дилтон дорем, ай Аллоҳ талаб кунем ва чизе ки, мисол, мехоҳем, дуо кунем, фақат дуо кунему намоз хонем, тамом. Тавофтона чӣ қадр бисёр дар ҳамин Масҷиди Ҳарам зиёд кунед, кӯшиш кунед, тавоф кунед. Вақт меояд, равед, тавоф кунед, вақт меояд, равед, тавоф кунед. Хоб, ягон саволи иловагӣ, ягон хизмат, ягон чи неста? Наздик, ҳозир мебироем, ҳамҷа мебинем, иншолло. Не, аиҷа автобусо бепул мерад, 2 минута мерем, мебироем, мешинем автобусо, 2 минута дар ҳарам, як туннел, аи тарафи туннел моем, ау тарафи туннел мерем, иншолло.